ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 3 марти соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем бари шумо. хонаҳои арзон бардоро ва ҳам квартира ҳам қабул мекунем ва касоне ки хона надоранд дар квартира бояд бестан, квартира ҳам низ ҳастай. хулосаи гап дӯстон, пакгоҳ ман насиб бошад душанбе мерам, боз як хонаи дигар дар душанбе видеонавор мекунам. агар ки шумо дошта бошед хона, метавонед ки худи ҳозир ба ман муроҷиат кунед бардоро. пага насиб боша хонаи шуморо ҳам рафта аз наздик видеонавори зинда ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунам. хулосаи гап, меҳмонҳо навомагиҳо ҳатман лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед, аз шумо ҳеҷ чиз намерава. дастгири шумо пешравии кори май. эълони якм мегзарем дӯстон, бибинед ака. видеонавори зинда ки бинандагон боварӣ ҳосил кунанд ки анамихи хонаи хуб ҳастай дар душанбе. дар ҷои обод аст, чихрекиштон дидаистед, назди заправка якай фирӯза бо чотка када видео кардагем мардоро. дар поёни корвон назди заправка якай фирӯз дар лаби роҳаи хона 3 ҳуҷра дорад, 3 ҳуҷра ва нархаш бошад 385 000 сомонӣ, 385 000 сомонӣ ва ҳатман муомилаш аз номи канали ман аст бардоро. акадам аламат занг бизанед, рақамҳои 985 06 5006 ватсап ва ҳам дасти як аст, метавонед ки айни ҳол занг бизанед. ҳолата бинед бардоро, состояние бениҳоят идеалӣ кардагӣ ва хона дар талаботи худаш ҷавобгӯ. се дар хона ҳаммон бошад, дар дарунаш аст. 385 000 сомон нарх. рақамҳои бародармон 985 гуфтем бардоро. дар инҷа об ва барқ ҳеҷ чизо мушкил нест, наздик ба заправка, наздик ба мағоза, наздик ба аптека. хулосаи гап, тамоми нуқтаҳои хизматрасоние ки ба мову шумо дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам лозим ҳаст, дар ҳамин тарафҳо ҳастай. хулоса ҳуҷҷатҳош ҳама 100% акада худи ҳозир занг бизанед, хонаро айдас натед. мегзарем ба эълони деимон бардорои азиз. ина марҳамат барои шумо боз аз худди Россия дар Липецкий област, шаҳри Русия бардоро. бародарое ки дар шаҳри Русия айни ҳол қарор дорен ва хоҳиши хона харидан дорен, дар ҳамон тараф кор ва фаъолият карда истодаен, оилавӣ рафтагии одамо дар шаҳри Русия дар Липецкий област 3 комната 64 метри квадратӣ, ремонтш идеалӣ бад 5 миллион рубл бардор азиз, нарх 5 миллион рубл. рақамҳои +7 977 568 814. дом бошад, доми 10 ошонага аст. бибинед ака, квартира дар 8 ошона қарор дорад, наздик ба мағоза, наздик ба ресторан, ба садик, ба мактаб, ба парикмахер, ба донишгоҳи аму худашон бардоро. дом бошад, соли 1995 сохтагӣ, 10 ошонага квартира дар 8 ошона. 70 та автобузро ростига мегзара. масъалаи ивазкунӣ низ дора бардоро. касоне ки дар душанбе дар центр мақсад хона дорен, аз иҷа ба шаҳри Русия рафтагӣ ҳастен, да ҳамин тарафҳо бардоро. хулосаи гап ки шумо бояд хона бихарен, ина метавонед ки алиш кунем бо и намуд вариант ҳам ҳастай бардоро. ҳатман аз номи канали ман занг бизанед бардоро. бо насиб боша акаон шумода чикор мекуна, арзон мекуна мета. ина чикор кунем бо бародарҷони ғариб дар шаҳри Русия 3 комнатага 64 квадрат дар ҷои бениҳоят олӣ ва идеал. ина бари шумо квартира пешниҳод кардесам, ҳатман занг бизанед аз номи канали мо. фикри бардорои ғариб ҳам кардагем. эълони сеюм мегзарем дӯстон. шербачоӣ дар кӯлоб буда ва касоне ки мехоҳед ки шумо замин харидорӣ кунед, хулосаи гап, дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Гулбоғ. Гулбоға ки дидай? ҳамин бардорои дар Кӯлоб буда Гулбоға 100% хитоб медонем бардоро. об свет и тарафта ҳастай, мактаб максимали 400 метр дур, алиш ба мошин ҳам мешава, мағоза ва мактаб наздик. рақамҳои 981 707 071, телефони дастӣ 60 000 сомонӣ нарх. рақамҳои +7 904 601 6365. айна дида боша ватсап астай ва ҳам русии дастӣ. хулосаи гап, любои хел шумо бардоро метавонед ки акада алоқа да бироед. эълони чорум мегзарем бардоро. шербачоӣ ки айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва хоҳиши аз Ваҳдат, хонаи идеални, хонае ки мақсад конкретни мехоҳем ки бидроен зиндагӣ кунед, ҳавлӣ кушода бар ҳаво.
ина марҳамат дар шаҳри ваҳдат ҷамоати раҷаб исмоил деҳаи ҳаёти нав бениҳоят номи зебо. дар ин ҷа бардоро касе ки мегзара хулоса зиндагиша давом мета ҳаёти навам дар ҳақиқат аллакай худаш эҳсос мекунад. 475 сотиқ хона бошад бо плюс и подвал ҳам дора, калидор ҳам ҳастай, 3 подвал дора бардоро, 3 подвал. ина фаромӯш накунед. 6 дар хона ҳаст. 1 миллион 450 ҳазор сомонӣ нарх. ин хонаро ҳамон бизнесменон мақсад бисёртар метавонанд ки харидорӣ кунанд. Бардоре ки видеои маро тамошо кардаистед, бизнесмен бошен, агар нархнавора хитон 100% аллакай медонен. 100% нархнавора хитон медонен. Любой хел бардоро ана ҳамом дорад, ҳоҷатхона дорад. Хулосаи гап хона вообще идеал не. Евро ремонт кардагӣ бо тамоми санъаташ хона. Бо тамоми санъаташ хонаи конкретни аст. Видео ай сабабе ки бениҳоят дароз буд бардоро давондем ки мақсади гап вақти зиёди шумоram гирифтан чӣ дар кор. Дар чӣ масъала гуфтем мо бардоро? Наздикешда мактаб ҳастай, мағозаҳо ҳастай. Ана нуқтаҳои хизматрасоние ки ба мову шумо дар ҳаёти имрӯза лозим аст бардоро, аз он ҷумла аптекаву беморхонаву дигар ин чизо бардоро наздик ҳаст. Масъалаи ҳуҷҷат ҳам 100%. Лисенсияш вообще идеал не. Бовар ки агар ремонти хона чотка ҳавас мекуна, агар ки дошта бошам ҳозир мехарамаш. Дар нархи худаш бардоро чӣ хел бигумтон? И соти қадӣ, и ремонтҳои нави замонавии қатӣ, и қатӣ бардоро 1 миллион 450 ҳазор сомонӣ ман фикр мекунам ки арзанда аст. Агар ки арзанда набошад бардоро ҷоно, ҳатман чӣ кунен? Фикри ақидаи худтона дар комментария нависед ки акай автотои хулоса дар нархи худаш намеарза, бугу мисол арзонтар кунанд. ҳамсоё ништияк зиндагӣ кистанд. Дига чӣ то мефора бардоро? Рақамҳо ин 7605 8383 WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ дорад. марҳамат бардоро ҷоно, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. Хонаи мо ҳам рости гап дар нами лави раҳи мошингузар. Ана аз ҳамин сабаб каме ғавғо мешавад. ошино меравам меояд хулоса. Элони панҷум мегзарем бардоро. Боз квартираи фурӯше дар нами сентри шаҳри ваҳдат ай. Бибинен, дар сентри шаҳри ваҳдат назди бозорчадай, дар Гулистон. Хулоса ин хонам дар лави роҳ аст. Ин квартира аниқтараш 2 ҳуҷра дорад, 50 метри квадратӣ, 358 ҳазор сомонӣ нарх. Бале ака ҳами қам меган, неки бардоро бо ҳатман муомила айнуми канарима. Занг бизанем бига акаи айнуми ама ака занг зиса мисол биги хонатаи чӣ нарх нав агар арзанда набоша, биги чӣ нарх навай, биги арзонтар ки хулоса. Рақамҳои 182 охириш 370 номеро идеални бад вообще золотой номер. WhatsApp дора акаман марҳамат ба ҳамдастиш муроҷиат кунед. Дом бошад, доми 11 ошона агаст. Ана ҳамин квартира бошад дар 8 ошона қарор дорад. хона тайёр медори зиндагӣ мекунӣ. Ана ҳамин дом аст бардоро. бача гуфтесам ку ҷои ободай, ман барои шуморо чизи хуб пешниҳод мекунам. ҳамо подписатсияро биҷиқем бардоро, шумо ҳеҷ чиз намерава охӣ. Бибинед, хонае ки дар Табачка буд, 4 комната 1/8 сотиқи замин дорад, 390 ҳазор сомонӣ. ё ин ки нақд бардоро ҷоно, ё ин ки нақд анамин хонаро шумо харидорӣ мекунед, ё ин ки ҳар моҳа касоне ки дар квартира бояд бишинанд, мисол хона надорем бардоро. ин ҳолат айни ҳол ба бисёре аз мову шумо маълум ай ки хона ҳамаи мода намерасад. бехонаам ҳастай. худам ростига квартира зиндагӣ кистам ҳозираштам. 2000 сомон квартиран қабул мекуна анами апамон. рақамҳои 558 76 0220 WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. яъне ки ремонташ бад нест. даромада зиндагӣ карданам хулоса ҳавас мекунам хидмани. яъне ки пакриват мекунад, ремонташ олияй. метавонед ки тоза як даромада зиндагӣ кунед. ҳавли ча бо квартира несте ки бардоро як зиқшиданда бо фуромадан да ғамат биҷиқав буромадан да ғамат. як каме агар асаби шедниҳое ки настроениятон ноҷоб бошад, метавонед ки як прогулка кунед. наздик ба чия бардоро? иҷада об ва барқ ҳастай доимӣ. апама худаш гуфт иҷа светимо намебира, аки намедонам ростига. мактаб ҳастай истинда, беморхонам ҳастай. хулосаи гап ҳамин хел.
рақамҳоро гуфта гузаштем бардор 558 76 02 20 WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ аст. Марамад занг зада чикор кунед дӯстони ман, муроҷиат кунед. Бо ба шумо мегӯм ки бардоро пага душанбе рафтесам, хонаи шуморо папути бирам видеонавор кунам, бари бинандагон пешниҳод кунам. Ина фаромӯш накунед. 7-мин эълон мегзарем бардороҷоно, подписчикои азиз. Бибинед. Бача 95 метри квадрати дар Шоҳмансур, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар колхози Россия хулоса. Квартираи фурӯшӣ. 4 ҳуҷра 95 метри квадрати дар дуюм ошнапил самаӣ. Боз барзами ин бардоро ремонтш ака каме ремонтталаб шидагиай. Неки хитоб медонем ки чӣ хели ремонтталаба ин тараф. 100% нест. Барои мо шумо мисол халқе ки одди люкса зиндаӣ накардагӣ боша агар иҷо мега. Оли пага видео мекунам. 550,000 сомонӣ нарх гуфтестам бардоро. Рақамҳои 982 08 охириш бошад 4 та 0. 4 та 0. Наздик ба бозори дигар. Эълони 8 мегзарем бардоро. Боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Дар зерлёни Апрека бардоро назди посолствои Туркия. Агар ки дида бошен, посолствои Туркияра. И дохил мешавад дар ноҳияи Шоҳмансур. Ина фаромӯш накунед. Боз ягон ҷои нофаҳм бошад, рақамҳои 05 5 то 2 охириш 10. 05 5 то 2 охириш 10. Марамад занг бизанед. Дар ошонаи 9 аст. Бино бошад бинои 16 ошона ага ҳаст. Баъд аз гирифтан ана ҳамин квартирае ки айни ҳол дар ҳисоби коробка аст, хулоса ҷош дар ҷои обода, ай ҳамин сабаб нарх каме гарон. 53 квадратаи пили самаӣ, 2 ҳуҷраи ништияк, 495,000 сомонӣ нарх. Агар арзанда бошад бегӯян ака да нархаш меарза, арзанда набоша агар ҳатман комментария кунед. Боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар Гипраземай. Бибинед ремонта. Ҳолата идеални вообще мефурад ки нам бадроида зиндагӣ кунед. Як ҳуҷра 40 метри квадрати. Нарх навора бардорое ки айни ҳол дар Душанбе ҳастен. Бибинед нарх навора пага Душанбе рафтесам гуфтам она. Ана дар ошонаи наҳам дом бошад, доми 11 ошона ага ҳаст. Ана ҳамин дом аст бардоро. Наздик ба тамоми нуқтаҳое ки дар Корея 521,000 сомонӣ нарх дорад. Рақамҳои 011 08 24 24 WhatsApp яка ва ҳам дасти яка марамад муроҷиат кунед. Як ҳуҷра тамоми санъатш қати қоидави яъне ки охи квартира сохтагиан. Эълони даҳм мегзарем бардоро. Бетараф набошен, лайкора бизанед, подписатсия кунед, ай шумо ҳеҷ чиз намеравад. Гуфтам оно бардоро пага Душанбе рафтесам. хонаҳо бошад, квартираҳо бошад, аз Душанбе ки ваҳдат ҳами хел бардоро мерем папути. Хулосаи гап бари бинандагон дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон, мисол кор намегем, ташнагӣ гишнагира як тараф мегзорем бардоро. Хулосаи гап насиб боша, ҳам кор мекунем, ҳам савоб. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман бадед. навора тамошо карден, лайк монден. Май ростига миннатдор. то навраҳои оянда хидоматёро мададгортон бошад. паноҳтон ба худо. То 200,000 касе ки хона буга аз клуб номерои мада занг мизанед.